Оё Худо дар сураи Нур чӣ хабар медиҳад? Мегӯяд, бояд ки занҳо бо сатр бошанд, занҳо бояд болои сар рӯймол дошта бошанд, пешҳои бари баста дошта бошанд, осинҳои дароз дошта бошанд. Ин ҳукми Худост. Лекин ман ба ин хоҳарҳо чӣ мегӯям? Мегӯям, ҳазрати Мавлавӣ бисёр як таскини хуб доданд. Гуфтанд: муҳиббон хӯрда садсанги маломат, ту кай мемонӣ, ай солик, саломат? Ин дӯстони Худо чӣ ҷафоҳо кашиданд! Ин занҳои роҳи ислом дар ҳолати сатр доштан, дар ҳолати даъвои исломӣ онҳо ба шаҳодат расиданд, чӣ азобҳо кашиданд. Ту мегӯяд, вақте ки бо сатр мегардӣ, ту бетаъна мемонӣ? На, бетаъна намемонӣ. Тура инҳо санг мезананд, тура инҳо маломат мекунанд. Ба зикри ҳақ касе ки кард оҳанг, зи ҳар су навкари шайтон занад санг. Агар касе дар роҳи Худо рафтор дорад, гуфтор дорад, вая аз ҳар тараф шайтона навкоро, шогирдҳош санг мезанад. Зи ҳар су меҷакад саг бар сари роҳ, назар бар саг макун, рӯ сӯи Аллоҳ. Ҳазрати Мавлавӣ мегӯяд, ин кампирҳову ин мӯйсафедҳое, ки шуморо ин гуна таъна мекунанд, инҳо сагон ҳастанд, ки меҷаканд, локин ту ба ҷакидани ин сагҳо аз роҳ намон, ту сатрта кардан бигир. Ҳарчанд ки гардам бо ҳаё, обе ки бесарпӯша ҳаст, бешубҳа ки нӯшад варо? Занҳое ки агар сатр надоранд, мисли ҳамон зарфҳое, ки об мегиранд, сарпӯша надоранд, мисли анамун ҳастанд. Оби бесарпӯша вай макрӯҳ аст, вай дигар на таҳорат мекунад, на хӯрда метавонад. Зане ки ҳаё надорад, зане ки сатр надорад, вай ҳамчун як зани макрӯҳ аст, як зани бадбахт аст. Ин амри Худо аст, ина мо пӯшонда наметавонем. Пайғамбари Худо мегӯяд: المرأة عورة, зан худаш аврат аст. Бин, لعن الله الناظر والمنظور إليه. Лаънат кунад Худованд бо он мардҳое, ки ба сӯи ин занҳои бесатр назар мекунад, ё лаънат кунад, пайғамбари Худо гуфт, занҳоеро, ки тамоми мардума нигоҳшона болои худшон ҳавола мекунад. Ин занҳои бесатрра пайғамбари Худо гуфтанд: لعنه الله, Худо лаънатшон кунад, ино дар лаънати Худо гирифтор ҳастанд. Ин сухане на ҳоҷӣ аст, на шайх аст, на бофта. Инҷа як бародарам савол кардааст, ки мегӯянд, ки ҳамин сатр моро таъна мекунанд, ки ин сатр аз эрониё ҳаст, ин сатр аз афғонҳост. Ин на аз эронист, на аз афғонҳост, ин на сохтаи мулло ҳаст, на эшон аст, на шайх аст. Ин ояти Қуръон аст, ин ҳадисҳои пайғамбари Худост. Қудрат надорӣ барои муҳайё кардани хоҳару модару, таъна накун, балки афсӯс бихӯр, балки пушаймон шав, ки чаро ман қудрате надорам, ки зани ман бо сатр гардад. Пушаймон шав, ки чаро хоҳари ман бесатр аст. Инда пушаймон шав, таъна накун. Таъна мекунӣ, Худованд иншоалло забони та бурида мекунад.